Меган, ай аввали кино набошӣ, охиршам намефаҳмӣ. Барои ҳамон қадар видеоро то охирша тамошо кунед, марҳамат. Ҳамада салом, дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастум бо шумо ва видео аз рубрикаи Байни ма ва ин духтари Парвардигор буд. Барои чӣ шумо гуноҳи ду каса, гуноҳи се каса, астағфируллоҳ, хабарҳои ҷинзада. Яке аз беҳтарин амалҳое, ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад, чие? Албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ, ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. А нафароне, ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд, чӣ кор кунанд? Ин беҳтарин шанс аст. Муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия, тамоми услубҳоро ба шумо мефаҳмонанд. Ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтонро зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. Марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъия, дӯсто, муроҷиат кунед. Мегу, мегу, сиёнкака, любахе, сиёнкака, ман наметарсам. Ама каде зиме тагон, тагон зиме. Э, шофёр, бия буфурам чун. Буфурам. Мана хӯрак кадӣ, баса, мана хӯрак кадӣ, май пашине бро, ба такси. Хӯрак. Ана нигоҳ кун, ҳай, ҳайшко. Ҳай, хӯрак. Савол дар инҷа мешавад, ки барои чӣ хотир ин зан чунин рафтор мекунад? Барои он хотире, ки ин зан дар хабарҳои ҷинзада қарор дорад, яъне ки пешакӣ видео кардагия барои барнома. Ин ҷинои ма чӣ хадар мара регировка кардеста, хабарҳои ҷинзада. Дарди дандон дорум, дарди дандон дорум, дандон ба дандон мезанам. Ман хиёл мекунам, ки ида духтури дандон не, ида диетолог дар кора. Ин ҷинои ма чӣ хадар мара регировка кардеста, хабарҳои ҷинзада. Арабистони Саудӣ соли 2024 ва United Kingdom, яъне ки Великобритания, Англия. Савол дар инҷа ба миён меяд, ки действительно дар асл ҳамин хеле, мисол, Британия, яъне ки ҳамин хелеам ҳаст, сурати поёнгиам дар Британия дида мешавад, сурати бологиам дида мешавад. Агар мусалмон бошаву бихоҳад, ки ҳамин хел бигарда, ягон мушкиле нест. Ҳамин хел ҳаст действительно дар инҷа. Вуҷуд доштани ҳам мусалмон, ҳам европейский вид дар Британия и нормальный. Лекин савол дар шумо: оё нормальный, ки дар Арабистони Саудӣ чунин бошад? Шуморо бо ин фикр боқӣ мемонаму мегзарем дигашта. Лайк мондаро барои дастгирии барномаҳо ҳатман фаромӯш накунед, дӯстон. Ин ҷинои ма чӣ хадар мара регировка кардеста, хабарҳои ҷинзада. من با پسر 7 ماهم. ای جانم، پسر 7 ماهه داری؟ چند سالشه؟ 7 ماهشه. 7 ماهه، چند سالشه؟ 7 моҳ، 7 моҳ، 7 моҳ. Хабарҳои ҷинзада. Гӯш кунем, бардоро, рекорди Гиннеси аҷоиботша, аҷоиботиш бо дар охир шай, гӯш кунем. عجیب ترین رکورد گینس دنیا: جاناتان لیریکس مردیه که علیه مادر خودش شکایت کرد و گفته بود به خوبی ازش مراقبت نکرده. جاناتان تونست تو این پرونده 20 هزار دلار غرامت دریافت کنه. Яъне ки модарша дар суд додае, ки хуб рафтор накардай, дар суд бридай. Давомша гӯш кунем. بعد با خودش گفت میشه از این راه کسب درآمد کرد. کمی بعد علیه دوستاش، همسایه‌هاش، نامزدش، پلیس، شرکت‌های معروف و حتی جورج بوش پرونده تشکیل داد. وقتی به خاطر شهرتش به یه برنامه تلویزیونی دعوت شد، مجری برنامه ازش پرسید چرا با این همه شهرت تنها زندگی میکنی و کسی تو رو دوست نداره؟ جاناتان با یه لبخند برنامه رو ترک کرد، از مجری به خاطر بی‌احترامی شکایت کرد و تونست 50 هزار دلار دریافت کنه. Фаҳмидӣ? Суда мебира зидди модараш, мефаҳма, мега: а идеяи хуб мешавад, ки дар ин кор сум кор кунӣ. Тамоми наздикову дӯстдухтару ҳатто дар аз болои президент ҳам шикоят мекунад. Баъдан машҳур мешавад, ба барнома даъватш мекунанд. Баранда мегашт, ки ин хел одам барои чӣ хотир танҳо зиндагӣ мекунад? Барандарам дар суд метиҳад. Дар инҷа тамом намешавад, гӯш кунед ҳоло. جاناتان با بیش از 2600 شکایت تو کتاب گینس به عنوان شاکی ترین فرد دنیا ثبت شده. Зиёда аз 2000 чунин коро кардагия ва дар китоби Гиннес. Номнавис шудагия. Анака гӯш кунед. جالب اینجاست که جاناتان گفته چرا زندگی شخصی بدون اجازه چاپ شده، به خاطر همین از گینس هم شکایت کرده. Яъне ки берозигии ӯ ӯра дар китоби Гиннес чоп кардагиян, ба ҳамин хотир Гиннес ҳам дар суд метиҳад. Ман ҳеч дигаша интизорум, ки мумкина и корра мебикуна, яъне ки суда дар суд битиҳад, яъне ки бо суди болотар. Ин ҷинои ма чӣ қадар мара регировка кардеста, хабарҳои ҷинзада. Хабарҳои ҷинзада гуфтема, лекин мо хабарҳои ҷинзадаро аз оқиб падараст ки иваз кардем. Чизе ки айни замон тамошо мекунем, бештар на ба ҷинзада, балки ба оқиб падараст ки туғрӣ мегирад. Яъне гӯш кунем, гӯш не, тамошо кунем, мутаассифона, ва ҳаракат кунем, ки аз памятон тоза кунем. Дар даст қадаҳ аст, меҳмонии бенутқу шаробат ғалат аст, бебӯи арақ барра кабобат ғалат аст. Гар ҷарангоси қадаҳ нарасад бар гӯшам, сад дағдағаю наю рубобат ғалат аст. Гуфтам, фаромӯш кардем, ки даҳшате ҳаста, ки ра фаромӯш кардан хеле ҳам душворае. Ин ҷинои ма чӣ қадар мара регировка кардеста, хабарҳои ҷинзада. Саҳнае ки айни замон тамошо мекунем, ман хиёл мекунам, ки аз ҳами чорабинӣ хестагиае. Нигоҳ кунед. Бояд бори дига гуфт охиронда касе. Хоб, даида дархост шудагӣ буд, и раққоса мондаи бад шудагия, ба ҷош ина и раққоса давом метиҳем. Як қарсак. Тоза карақота, тоза карақот, арақои рута тоза ка, ҳаракат ка, ки пашмои ки акнун кандагӣ часпондагӣ нареза. Ин ҷинои ма чӣ қадар мара регировка кардеста, хабарҳои ҷинзада. Воҳима Pictures представляет, в главных ролях Джейсон Нодида в фильме «Один, два, қадам», баъдан ду баклажка. Фильм основан на реальных событиях. Чӣ буд, чӣ буд ин кор, ман намефаҳмам. Салому алайкум, дӯстои азиз. Ба хотири арӯсе, ки нав якум бор дар ҳаёти сарам шинос шудем, қатъия духтар Марьям ном дошта, духтараки хушрӯяк, як байт ба хотири Марьям. Беинсофӣ накун, ба қалби ман беэҳтиромӣ накун, ба ғайри ман беэҳтиромӣ накун. Эй. Респект бачае, ки дар пушти кадр буд, респект. Хабарҳои ҷинзада. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Ва алайкум Ба ассалом. Номи Худо мегӯм, бародарои азиз, ку мара ягон кор биёвен, наген, ки ман хайб кадесм. Бародарои азиз, ба номи Алло, айку 32 сола шидам, ман кай зан мегирам? Бародарои азиз, ба номи Худо, ҳамин бачаҳои ғариб, биё як кор мор мара биёвен. Ба номи Худо, блогеро, ман ҳамата дар назар дорум, бигирен мара ягон ҷои кор биёвен ё бигирен мара зан битен. Ин наира бигӣ. Нест ягон кас мара ба як айфони, як Лексус бигира. Ман заиба чидам, ба Худо қасам, як копейка надорум. Шумо як рекламатон, блогеро, 2000, 3000 нахоҳам, мара як дастгирӣ карда натонед. Як копейка надорӣ ту, ира қалингиш баланда, а? Биё, хай, пули қалингша ман метиҳам, бигираш. Турсӣ ки май хидм нестай. И ҷинои ма чӣ қадар мара регировка кардеста. Хабарҳои ҷинзада. Да, я та женщина, которая съела свою плаценту. Плацента, касе ки надона агар, бародаро, ба тоҷики химон амраак меган. Амой. Кто ты? Да, я та женщина, которая съела свою плаценту. Зачем? Когда многие узнают, что я съела свою плаценту, у них просто глаза округляются. Да при чем тут мои глаза? Да, они могут быть округленные, несмотря на то, что они не такие. Я не вижу ничего в этом такого. Многие звезды, мир едят свою плаценту. Да, ты не видишь в этом ничего такого, но ты не видишь и то, что это не еда. Это часть тебя. Плаценту. Том Круз ел плаценту своего первенца. В общем, после Кесарева я сразу договорилась, что плаценту я заберу. Муж забрал плаценту, мы ее заморозили. У меня, к сожалению, не было возможности ее капсулировать, потому что многие капсулируют и едят. Скорее всего, у тебя не было не только возможности капсулировать эту. Скорее всего, у тебя нету возможности просто купить еду, да? Я ее ела в замороженном виде. Я добавляла в смузи и ела иногда просто так кусочками. Скажу, на вкус она напоминает, знаете, такой привкус железа у нее и, ну, как, знаете, просто сырое мясо. Окей, так-то подожди. То есть на вкус как сырое мясо. Вопрос не в этом, вопрос в том, что откуда ты знаешь, то есть знала до этого, как на вкус сырое мясо. На вкус. Но я не ела там килограммами, да, по кусочкам. Что я хочу? Хорошее оправдание. Не ела килограммами, а только по кусочкам. По кусочкам, но всю, да? Хочу сказать, что плацента безумно полезна. Она очень помогла мне восстановиться после родов. А те женщины, которые не едят плаценту, значит, они не восстановлены. Когда я ее принимала, у меня хорошее настроение всегда было. У меня не было упадка сил вообще. Я чувствовала себя всегда на подъеме, всегда с хорошим настроением, несмотря на то, что у меня двое маленьких детей. Только это... Ну, ты про них так не думаешь, да? Насчет этого. Ну, они же дети, понимаешь это? То есть они как бы... Ну, то, что ты ела, и они, это разные вещи, хорошо? Не перепутай, блядь. Я вообще, в принципе, не уставала. Были такие моменты, когда я прекращала прием плаценты, ну, мне лень было ее там размораживать, смузи делать. Так, где логика? Ты говоришь, что у тебя хорошее настроение, сил, восстановление, но ты не ела, потому что тебе лень было, да? То есть ты от этого набрала сил или наоборот? Так, тут сломалась логика. Я на себе поняла, что мое состояние ухудшалось, то есть плохое настроение уже было, упадок сил. Я рожу еще одного ребенка, я обязательно тоже буду есть свою плаценту. Остановите, пожалуйста, планету. Я хочу выйти. Хабарҳои ҷинзада. Салому алейкум, бачаҳои азиз. Бачаҳо, барои ҳамин грипп, одамое ки грипп қабидагиай месилфан тасб кадестиян, инами банана фоида дошта. Банана шумо тарзи хӯрданашро медонед, намедонед? Ҳамира ба ҳам тарзи хӯрданаш чӣ кинен, агар бихӯред, фоида дорад. Фаҳмидоси? И ганда фоидаи калон дорад. Муҳимаш он, бародарҷон, ки ҷои воридотиро қатъи ҷои хориҷотӣ перепутать накунӣ ҳангоми банана вуруд кардан, дигаш ба хайре. Хабарҳои ҷинзада. دیگه لازم نیست قرآن بخونید، میتونید بخوریدش. بله، یه شرکت عربستانی به نام قرآن فی چند روزیه یه محصول جدید به نام قرآن نوشیدنی ارائه کرده که یه کاغذ توی بسته‌بندیه که روش آیات قرآن کریم نوشته شده و میتونید داخل آب، چای، قهوه، آب میوه و یا هر نوشیدنی دیگه بریزید و بعد از حل شدنش بنوشید. این شرکت گفته این کارو برای استفاده از خواص آیات قرآنی و همچنین ثوابی که داره انجام دادن و به زودی هم محصولاتی در مورد نماز و روزه ارائه میکنن. خیلیا گفتن اینطوری توهین مستقیم به قرآنه و خیلی هم میگن این چیزا به دعانویسی دامن میزنه. نظر شما چیه؟ Мо дар Тоҷикистон нав ҳаракат кардистем, ки одаморо фаҳмонем, ин кор дар ин хел кишварро бо рушд гирифтаистае, яъне ки официальный бизнес фурӯхтан. Қуръона барои хондан Аллоҳ фиристодагиай, на барои хӯрдан. Байни ма ва ин духтари Парвардигор буд. Барои чӣ шумо гуноҳи ду каса, гуноҳи се каса, астағфируллоҳ, хабарҳои ҷинзада. در افغانستان وقتی مردی در جوانی فوت میکنه، به احتمال 95% همسرش دیگه تا آخر عمر ازدواج نمیکنه. جدی میگی؟ همانطور که با لباس سفید وارد قلب شوهرش شد، با لباس سفید هم وارد قلب خاک میشه. اینه. اسمت چیه؟ اسد. اسد، اسد، بابات کی مرده؟ بابا 3 سال شدن. تو چند سالته؟ ما 18 ساله. 18 ساله. 5 سال بعد اینکه بابات مرده تو دنیا اومدی. آه. Инам хеле хабарҳои ҷинзада. Дӯсто, фикр ақидаи худтонро дар комментария бинависем. Барнома писандтон омада боша, лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен. Ҳамчунин барномаҳои ма дар Тикток ҳаме барои дӯсто. Ссылкаи Тикток дар якум комментария закрепить дега, ҳамроҳи ссылкаи VPN. Касте ки ютубш сиз кор мекунад ё ки дигар сайтош, VPN барои ҳама сайтҳо ва дар тамоми таҷҳизотҳо кор мекунад. Ссылка якум комментарияра бихонен, дӯсто. Навишташ дегай вип канал и дига ссылкай, баъдан ҳастай Тикток и дига ссылкай, баъдан бо ҳастай ссылкаи VPN-и харискӣ. Кадом ссылкае ки ба шумо лозимае, мувофиқи ҳамун ворид мешавен, кортона ҳал мекунен. Ва баъзе одамо мебинанд ссылкаи вип канала ва мепурсанд, ки вип канал да чия. Вип каналда барномаҳое мешавад, ки да Ютуб намешавад, дар Ютуб канали ма, вообще дар Ютуби тоҷикӣ намешавад. Барномаҳои зеҳнӣ, мантиқӣ, барномаҳое ки дар ҳаёт дар кортон мешавад, ва мисли барномае ки ба наваки мо ҷамъбастш кардем, як цикл барномае ки дурӯғ чӣ гуна кор мекунад, одама чӣ гуна зомби мекунанд, одама чӣ гуна маҷбур мекунанд, ки аз ҳақ рӯ бигардона, ботилпараст шавад ва чӣ яроқ истифода кардан дар кораи зидди ин. Ҳама ссылкаҳои лозима дар якум комментария. Дар видеои нави охире, ки дар рӯи экрани шумо баромадага, тамошо карданша фаромӯш накунен. Ва ду подсказкаи дига дар болои экран: якеш курс барои блогерӣ, дигареш обуна шудан. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.